хайру саховат ба кӯдакони ятим ва нафарони ниёзманду камбизоат яке аз хислатҳои неки инсонист ки роҳандозӣ мегардад. кӯмак расондан ба онҳо яке аз аркони муҳими ислом буда, дар ин кори савоб мақомоти давлатӣ, ташкилоту муассисаҳои ғайриҳукуматӣ ва шахсони саховатпешаву ҳимматбаланд ба қадри имкони худ бояд ба таври ҳамешагӣ саҳмгузор бошанд. дар ин раванд яке аз самтҳои асосии сиёсати роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон ғамхорӣ ба фарзандони ятиму оилаҳои камбизоат мебошад. аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст ба бошандагони хона интернати пиронсолон ва маъюбони деҳаи батоши шаҳри Турсунзода бо ташкил намудани дастурхони идона як барномаи консертӣ пешкаши бошандагон карда шуд. омада моро хабар гирифтанд, зиёфат доданд. ғайр аз ин офиси ҷавони ноҳияи шаҳри нав ки ҳамеша моро хабаргирӣ омада бо консертҳои хушлаззааш дили пиронсолонро хурсанд мекунанд. раҳмат ба падару модароне ки ҳамин хел фарзандонро ато мекунанду омадан пиронсолонро хабар мегиранд ва миннатдории ҳамаи бошандагонро баён мекунам. бояд гуфт ки то имрӯз аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, соҳибкорон, ташкилоту муассисаҳои шаҳри Турсунзода, корхонаи воҳиди давлатии ширкати Алимони Тоҷик ва соҳибкорони шаҳри Душанбе ба хона интернати пиронсолон ва маъюбон маводҳои хӯрока ва либосҳои зимистона ба таври доимӣ кӯмак расонда шудааст. маъмурияти хона интернати пиронсолон ва маъюбон имрӯз кӯшиш менамояд ки ҳамеша дар талоши ғамхории ин бошандагон бошад. дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон дар бобати ғамхории нисбати ятимону бепарасторон дар фаъолияти хонаи пиронсолон иҷрои худро ёфтааст. дар воқеъ дасти ёрӣ намудан ба пиронсолону маъюбон ва барҷомондагон яке аз хислатҳои неки инсонӣ ба шумор меравад. ҷумҳурии Тоҷикистон ки давлати иҷтимоӣ ба шумор меравад, дар ин раванд аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон пайваста диққати махсус зоҳир карда мешавад.